Ассалому алейкум, шунавандагони гиромӣ. Хоб, номи ман, фамилияи ман Тоҷиев, номам Зафархон, муаллими забон ва адабиёти тоҷик. Мо пештар дар навори гузашта дар бораи ҳаёт ва фаъолияти Абу Абдуллои Рӯдакӣ ва Садриддин Айнӣ мухтасар гуфта гузашта будем ва наворро албатта мо аз шумо бисёр миннатдор ҳастем, ки навори моро, гуфтуҳои моро тамошо кардед ва албатта саҷаҳон барои тамошоятон, барои баҳои мусбат доданатон мо саҷаҳон ташаккур мегӯем. Якчанд сухан дар бораи ҳаёти Абулқосими Фирдавсӣ. Абулқосими Фирдавсӣ Абулқосими Фирдавсӣ соли 1941 дар деҳаи Бож, вилояти Сом аз оилаи деҳқон ба дунё омада буд. фаъолияти эҷодии худи Абулқосим Ловутӣ аслан аз шеърнависӣ аз синни 18-20 солагӣ оғоз меёбад. Баъдтар барои тасвир намудани ҳаёти гузашта ва қаҳрамонони халқии тоҷик Абулқосим Фирдавсӣ ба навиштани шоҳнома низ оғоз мекунад. Аввалин маротиба шоҳномаро дақиқӣ навишта буд ва ӯ шоҳномаро ба охир нарасонд ва давомдиҳандаи кори худи дақиқӣ Абулқосим Ловутӣ Абулқосим Фирдавсӣ мебошад. Шоҳнома ин асари безаволе ҳаст, ки дар тамоми дунё бо 272 забон тарҷума шудааст ва тамоми классикони дунё хориҷӣ аз ин асар онҳо хонданд, баҳра бурданд, огоҳ ҳастанд ва имрӯз мо бевосита дар бораи худи чӣ гуна навишта шудани худи шоҳнома якчанд сухан оғоз менамоем. Мана дар китоби худи нависанда Сотимул Озода чунин дард шудааст, ки ӯ дар бораи ҳаёти худи Фирдавсӣ чунин менависад, ки Фирдавсӣ барои навиштани шоҳнома вай дар як ҳафта як маротиб бо оилааш Фотима вохӯрӣ мекарду ва дар як ҳафта як маротиба фарзандони худро медид. Боқимондаи рӯзҳоро ӯ ба навиштани шоҳнома сарф менамуд ва бевосита худи Сотимул Озода дар китоби худ дарс кардааст, ки вақте ки мегӯяд ӯ достони Рустаму Суҳробро менависад, барои куштани Суҳроб 3 моҳ азият мекашад. 3 моҳ яъне навиштани достонро қатъ мекунад ва худи нависанда қайд кардааст, ки вақте ки мегӯяд ҳамон шабе ки бояд дар достон худи қаҳрамон Сиёвуш бо дасти падараш Рустам кушта мешуд, тобистон моҳи июн буд ва тамоми Теҳронро абрҳои сиёҳ фаро мегирад ва кӯҳҳо ҳатто ба ларзаву ба ғулғула медароянд. Чунки аз лаҳзаи кушта шудани худи Суҳроб бо дасти падар ҳеҷ дар табиат ягон чизи зинда ё ки чизи масалан дар як ҷо истода розӣ набуданд. Ва Фирдавсӣ дар китоби худ Шоҳнома, ки аз 4 қисм иборат аст, аз худи қисми якумро аз афсонаҳои мифӣ сар мекунад ва бо худи корнамоиҳои китобро Шоҳномаро бо корнамоиҳои Рустами достон ба анҷом мерасонад. баъди 35 соли ранҷ кашидану китобро ба тартиб даровардан, ӯ мехоҳад, ки ҳамин китоб, ҳамин шоҳномаи худро ба Маҳмуди Ғазнавӣ, ки он вақт подшоҳ буд, ҳадия намояд ва шоҳномаро гирифта ба дарбори худи Маҳмуди Ғазнавӣ меравад ва бо иҷозати котиб ӯ ба шоҳномаро
пешкаши худи Маҳмуди Ғазнавӣ мекунад. вақте ки Маҳмуди Ғазнавӣ ва котиби Маҳмуди Ғазнавӣ китобро шоҳномаро ба Маҳмуди Ғазнавӣ мехонад, баъди чанд фурсате Маҳмуди Ғазнавӣ аз навиштаҳои худи Фирдавсӣ норозигӣ баён мекунад ва шоҳномаро ӯ рад менамояд. Фирдавсӣ дар хашм мешавад ва ғамгин мешавад ва аз дарбори подшоҳ мефарояд ва дар девори худи ҳамин гӯем ки подшоҳ дар девори ҳамон қасри подшоҳ 4 мисра менависаду ӯро овезон карда баъд аз он аз дарбор баромада меравад. аё Шоҳ Маҳмуди кишваркушой, зи кас натарсӣ, битарс аз Худой, ки пеш аз ту шоҳон фаровон буданд, ҳама тоҷдорони кайҳон буданд, вале монанди ту шахси бемаърифат набуданд. ва ин мисраҳоро дар девори қаср овезон карда ба хонааш бармегардад ва подшоҳ ва аз қафои ӯ одамони худро мефиристад ва фармон мебарорад ки Фирдавсиро дастгир карда аввал ба зиндон ӯро баред ва баъди зиндон ба зери пои филон партоед. Фирдавсӣ вақте ки ин суханҳоро мешунавад, тарки ватан мекунад ва 3 сол ӯ дар гӯем ки ҳиҷрат буд, дар сафар буд. 3 сол аз ватану аз зану фарзанд дур буд. баъди 3 соли аз худи сафарҳои дуру дароз баргаштан, ӯ ба беморӣ дучор шуда вафот мекунад ва ӯро дар боғи падараш мегуронанд. чунки Маҳмуди Ғазнавӣ чунин фармон дода буд ки ҳатто ҷасади ӯро дар қабристон роҳ надиҳанд. баъди мурдани Фирдавсӣ худи Шоҳ Маҳмуди Ғазнавӣ ки баъдтар ба мазмуни шоҳнома сарфаҳм мераваду ва мебинад ки дар ин шоҳнома танҳо ҳаёти мардуми ранҷкашида тасвир ёфтааст ва беҳтарин хислатҳои шоҳон дар он ҷо оварда шудааст ва ӯ баъди мурдани Фирдавсӣ дар 40 уштур чизи чораву тиллову танга бор карда ба хонаи Фирдавсӣ мефиристонад. вақте ки ба хонаи Фирдавсӣ ҳамун уштурода борҳо бор кардагӣ дар он ҷо ҳам либосаву ҳам хурданию ҳам тиллову танга буданд ва ба хона вақте ки ворид мешаванд, духтари Фирдавсӣ ки Манижа ном дошт, ӯро Манижабонӯ мегуфтанд. он чизҳои фиристодаи тӯҳфаҳои фиристодаи худи Маҳмуди Ғазнавиро қабул намекунад ва онҳоро ба қафо бармегардонад. акун як чиз дига ногуфта намонад ки мана худи Фирдавсӣ дар худи мақбараи Фирдавсӣ дар ҳамон деҳаи Бож вуҷуд дорад ва то имрӯз мардуми форсзабон ва мардуми тамоми дунё ба он ҷо ба зиёрати худи ҳамон мақбараи Фирдавсӣ мераванд. лекин ҳаминҷа як чизи аҷиб аст ки як рафиқи ман ба он ҷо сафар карда буд соли 1995 ва баъди баргаштанаш ман аз ӯ пурсидам ки гуфтам ту Шарифҷон вақте ки ба Эрон рафтӣ мақбараи Умари Хаёму мақбараи Ҳофизи Шерозиву Фирдавсиро зиёрат кардӣ? ӯ ба ман гуфт ки албатта ман рафтам мақбараи Ҳофизу Умари Хаёмро дидам ки онҳо бо мармар сохта шуда буданд. мақбараи Абулқосим Фирдавсӣ наздик мешаванд ва мебинанд ки дар болои қабри ӯ як шипанге аст ва дар гирди ҳамон шипанг зиёда аз 6-7 нафар мусафидон нишаста дар бораи ҳаёти худе ки ёдоварӣ менамуданд. ва ӯ рафиқи ман аз худи Эрон баргашту ва ба муносибати омаданаш мо ба хонаи ӯ рафтем ва бо ӯ ҳамсӯҳбат шудем
ва ӯ аз ман пурсон шуд ки чаро гуфт акай Зафар, чаро мо вақте ки дар Теҳрон мақбараи ҳофизи Шерозиро дидем бо мармар чунон бо як нафосат зебо сохта шуда буд, худи мақбараи Умари Хайём ҳам чунин сохта шуда буд ва чаро мақбараи худе ки танҳо дар болояш як шипанги гузошта шуда буду халос Фирдавсӣ. Ман ба худи рафиқам чунин ба ин суол чунин ҷавоб гардондам ки гуфтам ки дар асри 14 Қатрӣ ном шоире ба Бухоро меояд ва онҷо вақт дар онҷо аҳли адаб шоирон дар асри 14 дар Бухоро ҷамъ мешаванд ва дар онҷо муҳокима яъне худи шоҳномаро дар онҷо онҳо муҳокима мекунанд, дар бораи шоҳнома суханрониҳои бисёр мешавад ва ба худи ҳамин шоири эронӣ Қатрӣ савол медиҳанд ки чаро мана худи мақбараи худи Абулқосим Фирдавсӣ дар деҳаи Бож ягон ороиши зебое надорад. Ин суханҳо дар асри 14 буданд ва ин шоир чунин ҷавоб медиҳад ки мегӯяд барои он мақбараро ороиши мана ҳамин зебо хати ороиш дода нашудааст, барои он ки худи шоҳнома бо забони содда, бо забони оддии тоҷикӣ навишта шудааст. барои ҳамин мана эрониҳо инро он қадар напазируфтанд. ман чигӯям акун ҳамин эътибор надоданда вай накарданда хулоса эътибор надоданд ки аз сабаби ба ман гуфтаниам ки худи шоҳнома ки аз 4 қисм иборат аст, аз саҳифаи аввал то ба охир ба забони оддӣ ба калимаҳои соддаи тоҷикӣ навишта шуда ба охир расонда шудааст. мана худи Чернишевский ки ин ҳам нависанда ҳам революционери мана асри 17-и рус ба шумор меравад, вақте ки ӯро мана подшоҳи бо фармони подшоҳи Русия ӯро ба зиндон мегиранд дар Петропавловски крепост, дар ҳамун қалъаи Петропавловск ки ҳозир ҳамчун музей нигоҳ дошта шудааст. ман онҷо соли 1901 маротиба соли 1970 онҷо будам, тамошо кардам ва худи Чернишевский дар ёддоштҳои худ чунин қайд мекунад ки мегӯяд ман дар зиндон мегӯяд 12 сол дар зиндон будам ва ҳамроҳи ман мегӯяд шоҳномаи Фирдавсӣ буд ва вақте ки ман ба завҷам мактуб менавиштам ва дар охири мактуб Фирдовсӣ менавиштам, қайд мекардам ва завҷам фикр мекард ки Фирдовсиам ягон одами ҷабрдида аст ва ҳамроҳи ман дар ҳамун зиндон аст. вақте ки ман аз зиндон баромадам дар ҳамун деҳа, вақте ки Чернишевский аз зиндон мебарояд, дар деҳаи худ мактаби хусусӣ ташкил мекунад ва дар ҳамун мактаб, дар барномаи мактаб ҳамин шоҳномаи Фирдавсиро дар он ҷо медарорад ва онро ба ҳамун хонандагони рус, ба ҳамун талабагони рус онро меомӯзад. ҳатто як лаҳзаеро пеши назар биёрам ки вақте ки ҳамин достони Рустаму Соробро нақл мекунаду ҳамун лаҳзае ки Рустам бо писари худ сарба сар мешаванду ва Рустам мебинад ки ин ҷавони хушқаду хомад, ин ҷавони бозувон дошта ӯро мағлуб мекунад ва он дар баданаш худи як корди пинҳонӣ дошт. ҳамин кордро бароварда ба худи синаи писараш мезанад. вақте ки ҳамин лаҳзаро нақл мекунаду ҳамин соробро бо корд Рустам мезанаду ӯ ба замин меафтад, ба хоку хунаш якҷоя мешавад, дар ҳамин лаҳза ҳамин достонро ҳамин Чернишевский чунон бо як маҳорат, чунон як ба забони содда, чунон аламнок нақл мекунад ки ҳатто худаш ҳушаш рафта дар зери тахтаи синфӣ меафтад
ва хонандагон бошад аз ҳуш рафта дар болои ҳамон курсиҳошон онҳо афтида мемонанд. ман ба ин суханон гуфтанӣ ҳастам ки шоҳнома асари безаволе буда, ин шоҳнома аввалин асар ва асаре ҳаст ки ба тамоми халқҳои дунё ин гӯем ки маъқул шудагӣ аст ва ҳатто дар бисёр барномаҳои мамлакатҳои хориҷӣ ҳамин асар ҳамчун асари тарбиявӣ, ҳамчун асари ватандӯстӣ хононда омӯзонда мешавад. дар шоҳнома албатта мо қаҳрамониҳои беназири халқи тоҷик ва қаҳрамонони ӯ монанди рустамро дучор меоем ва бевосита мо дар худи шоҳнома мо ватандӯстӣ, инсондӯстӣ, ҳурмати якдигар, қадри якдигарро донистан ва беҳтарин инсон буданро дар он ҷо баръало мушоҳида менамоем.